Подписчико, мо буромадем Озодӣ. Медоне, қати ки қати маша ва Дилафрӯз попшиша ахсиш гирифта. Ҳозир мо як гала план дорем, не ки намедонем аввал ки ҷо равем. Мо бояд бироем, бигардем, бихӯрем, девонагӣ кунем. Як рӯз вақт дорем барои ҳамин. Мо аввал салон мерем. Вечеринкаи мо ай автобус сар шуд, подписчико, на Дилафрӯз. Ҳама нигоҳ дошт. Подписчико, рафтесем автобуста, корвон. Подписчико, инҷа саршавии корвона. Инҷа саршавӣ аст, здания навина, парковка. Мо буромадем, дар кисамон як сомон дорем. Карта снимать кардан дар корай. Пулӣ кардан дар корай, ба хона ягон чиз ба мазза пухта хӯрдан дар корай, ки гишнаем. Подписчико, ҳама инҷа очередь будазе, гуфтанд, ки надора, надора гуфта рафтестиан, короче. Welcome. Please enter your secret number. Э, айсар. Короче, гуфтанд, ки ҳамин надора пул. Thank ман you for бовар шуда banking with я us. Бур ман бибинам, ку дора ё не. Ба каш мешин. Анор чанд сумай? Чанд? Даҳанам об кашида анор. Мо бозор омадем, подписчико, инҷа гӯшти дил, ҷигар харидем. Я онаҷара пурсем, баклажана. Харид кардастем, аз мерем хона, да ҳар чӣ мепазем, мехӯрем. Подписчико, мо ҷигар пигар харидем. Ай бозор. Берун кардем, хӯрдастем. Ташкили мо бинак. ҳамсоя дастархон мекард. Бас кард, подписчико, ин мардак нам дута удуда қади ба биниш. Биниш дохтаги буд. Ба биниш удуда кадиста буд. Амро аҷбуран як даҳаш данза удуда кна. Яке мекуна. Ай, куста. Ҳоз я бинияш кадаста буд, бинига кадаста буд. Бас кард, очередь мада. Рӯзи дуюм рӯзи мо айда хона манҷашон ва мо навхестем соат 8:30, 8:30 да мо хестем, 8:30 да мо хестем, ждём манжа надад. Нигоҳ кунед, шуна дора, намеша шуна сари мо. Хайди имрӯз мо наёзем, хона меброем, бо машина нишон медам чӣ хӯрдастем, бо машинаро нишон медам. Чӣ рӯз имрӯз мо ирӯз шанхо мерем, тамом, всё. Покажи, ма баъд дигар мекашам, дигар чӣ пӯшам? Давайте гарм шеста. Может, кукамаға гарм. Кукам мешавад. Чико, мо омадем Ёқубҷон. Набинед, чӣ гирифтем. Инаи Дилафрӯз чимчи по-киевски хӯрдаста. Авқоти маша. Ай саҳар то инами соати 2 мо клиент доштем. Ҳозир соат 3 вообще, то соати 2 мо клиент доштем, вообще вақт надоштем, бовар мекунед. Нав бекор шудем, ака омадем, ягон чи мехӯрему мерем ака хона. Мо аз салон буромадем, тамом. Тачим чиқи сиёҳай. Мо буромадем, короче, ҳеҷ чиз заказ кардем. Короче, мо дар куҷоем? Ёқубҷондем. Дабари Душанбе, инҷо куҷо хонем? Ман ини хеле гирифтум, гирифтум, чӣ кардем? Буридимуш, ки дадумш бо коклей доштем. Ина сырники. Манижа. Чӣ гирифт? И голубцы гирифт. Нон, короче, лимон, чой, чака, машаи хеле коклет гирифт. Подписчико, мо рафтем Ёқубҷон, да хурдеста будем, ки яке клиент мара занг зад. Яке клиент занг зад, ки ман фатахарӣ омадам, ту нести. Гум рафтам. Чандта мехарӣ? Дута. Пул наличие? Гуфтам, ҳо. Гуфт, шит. Гуфтам, аз 2 минут пас дар пеши ту мешавам. Гуфтам, ҳамаро партофтум, хӯрда наёдум, рома давидим, рафтум, яфата фурӯхтум, яфата дигар заказ дошт, выбор кард. Абая, ҳозир нами автобусда мо бояд бишинем. Выбор кард, залогша дод, пулша надод, қарз пулша дод. Вообще дурӯғ гуфтам, пулша дод. Чӣ каде, манекен қарзш додум, гирифт, рафт. Рӯзи душанбе гуфтум, чӣ тароӣ мекунам, ҳафтаи дигар рӯзи душанбе да нами автобусда бушинем, бишинем. Дилафрӯз давидеса, бидаве. Баъд инам хеле бар рафтум, пулакора гирифтум, омаданда себичка, қурут пурут харидем, мерем хонада, мехӯрем. Подписчико, ман хонаи холам омадам. Мо ҳозир Ёқубҷон омадем, Ёқубҷонда хӯрдем. Серм, серм. Гуфтум, не ки бо ман авқота каш, бӯи салат, бӯи авқотам хезад, даҳанам об кашидиса. Гуфтум, хай, мечашм. Салата ме, салат нав буромада, пиёз, обычный пиёз, аира қати салёни бамаза. Девоначай най қалафр қати най тар мекунӣ, подписчота бух қинан хам. Чико, корвона бинаи саршавиша шинохта намешава, шинохта. Чӣ кардам ма? Чато таксиша дорум. Имрӯз 8 ноябра. Ма вай рафтам, чӣ мегам, короче, имрӯз 8-уми. Не, намерам. Ҳозир маршрутка синя зана гуфтеста, ки ман намерам, ман кор дорум, гуфтеста буд. Ак ман карда пеш менемерим, гуфтеста, радафша. Короче, подписчикам, мо бояд такси дашинам, хона равом. Не, ман накард. Банкҳо маҳкам будиянд. Имрӯз 8 ноябра. Не, намерам. Таксиҳо ҳама пурай, бовар мекунем. Обратно омадум хона, ҳамҷа таксиҳои корвон сахова даштум, корвонда овардам, фуровардан. Оз ягон такси хелида бишинам, бирам хона, ки хунукай. Ма ҳолиам барои мара тобистона, брюки ҷинс, костюми ҷинс пӯшидагима. Подписчико, ма ана магазин харид кардам. Ҳозир чӣ харидам? Я моҳи, селёдка харидам, баъд творожок харидаму вафлики чидор харидам, карамелдор харидам, ганда бамаза. Короче, ҳам пеши касса рафтам, кассада ҳайрат, фурӯшандаҳо алиш шидай. Ана телевизор синихча кама как ман нигоҳ дорам, ку дидестам, экране ки нарх парха нишон метиҳад. Да ҳамҷа задак 39 сомону чанд дирам шид. Ман гашт нигоҳ кардам, чанд сум шид? 40 сум гуфт. Ман додум шака, гап дар чанд дирам нестаю, яки дурӯғгӯӣ да, уже 40 сум гуфтак. Ман дидум, ка чанд сум шид. 40 сум гуфт. Ҳама мактам 39 сум. Чек пек ҳичирам надодам. Ҳичтари магазин шид. Ман вообще нафаҳмидам шароз шаб, вообще нафаҳмидам ша. Ная чек метиҳам, ная гапи рост метиҳам. Одам дазда чида, жвачка метиҳанд, тангаша метиҳанд. Хелша нафаҳмидем. 40 сум шава, 39 сум тиҳанд, та 39 сум шава, 40 сум биган. Ту бугӯ, ки 39 сомону чанд дирам. Ман ҳам тангаи амро намегирам. Ман дар таксио 4 сум, 5 сум аз дачи ман намегирам. Таъриф намекунам, намегирам бисёр вақт. Во танга чие? Ҳам таъриф аз чикор. Нав хона рафтестам. Гишнаем, фарда авқот напухтай. Очам дина як дек чӣ пухта будем. Инаи чие ку, луби муби, ҳама оштупай, оштупа пухта буд. Ҳамура чӣ кадай? Нахӯрдем мо. Ман дина сер омадам. Фаридонам сер нахӯрдем. Наки имрӯз гишнагидам, мурдестам. Мегум, Фарида чи мега? Ана ма гуфтам, авқот паз, ягон чи дига ма ҷои кор мебарам. Бага, не, ту анамро нахӯрем, авқот намепазем, ҳайф мешава, мега. Баъд авқот напухта. Ба ма гуфтам, моҳи пои бихарам, барем бихӯрем, ки ишнаем. Тари авқотам намефура чота. Ами апа. Тахминан пулро ай киҷо меёвӣ? Э, шумо ин пулро ай киҷо меёвед? Ку, ин пулро ё ай киҷо меё? Ман манишара нашинохтиям. Не, ина бине, ай киҷо меёвед? Мечинем, дарахт дорем. Тоҷики бисёр. Қапул мана додестия. Подписчикора бине, попши пома бине, ки пакети пула бине, гонҷо туғри намегирам. Подписчико, ма аэропорт омадам. Инами пакета ма бояд битиям. Ифата уже ма рӯза фурӯхтумша, пул мулша гирифтагиам. Бояд Москва рой кунам да Домодедово. Ҳамин рӯз бираса, бояд пага ҳамҷуза. Намедонам да ки тиям. Подписчико, мара гуфтан, ки ҳамҷа рав, ягон кас зора, ки ягон сумте мебаранд. Ма якум бора кора кадестам, омадам, ки ягон кас битиям, бигира, бара. Дидам, соати 5 худаш вай буда, уже чӣ мегам, рейс буда 5-да, чи регистрация 7-да мепарам. Кани бур биём, гуфтам, пурсам, кани чӣ гап мешавад. Короче, подписчико, навигари ма безрукавка харидам. Короче, ман безрукавка харидам. Ҳозир то омадани одама як кас бояд рӯй кунам. Азина гишна мондум, бургер заказ кардам дар аэропорт. Оз бурам, бургерма берум, гап мезанем. Подписчико, бургерма стакан чиркин модага, ҳеҷ ка тоза намекунам, стол тоза намекунам. Онҷо бекор шида навана. Кофе 3 сомон, бургер 7 сомон. Бургерои корвон дамонанда кадрш мирғ дорого. Боз мада интересно, ки кани мирғаш нем бошад чи. Ҳамқа гишнаем, ки любой чира мехӯрам. Ман кофем зиёдтӣ кард. Гуфтам, вообще нахӯрдам, биромадам. Инама дар пеши аэропорт хайра чиза додум, сабук шудем. Шумо медонед, ман ҳамча пула гирифтам ку, уже ман нервчиткунира сар кардам. Ва кай мебарам, кай, кай ки мегирифта боша, о чихе мерафта боша. Чиза додум, камтар сабук шудем да. А як китфум кӯҳи вазбин, короче, фуромад, як китфи дигам ҳоли истодага то расиданша. Ман хеле нервчит мекунам. Ҳамин расид, клиент гуфт: «Ҳо, гирифтам». Хушрӯ, ай маъқулум шид, раҳмат гуфт ку. Баъд ман сабук мешам. Ба ман уже ҳам пулам метавонам ки расход кунам. Пули гирифтаги ман то нагирам, ман пула расход карда наметавонам. Чико намедонам чи. Ма анам хеле инҷа сурат гирмам. Баъд подписчикои ма ки боша, мурға дар камера гирона. Ана баъд хайра додум. Бешмо намедонед чӣ хел ма хурсанд шудестам, ки ман чиза додум. Чиза мусор буда. Ҳа, кофе, коферо гуфтам. Кофе 3 сомон, бургер, бургера булочкаш, булочкаҳои Корвон, булочкаҳое ки бургер ман мехӯрам ҳама ҷода хеле не, булочкаҳое ки Корвонда мекунам конам, хеле булочкаҳое ки на кафео да мери, Мерве, Перве, бургери Цирк ҷа мери ко, хеле булочка не, вообще дига хел булочка. Булочка читари, короче, мулоими, сист флист шуда мешакунтари чун хеле, короче, хай меша. Ман гишнаи сахт будум, хӯрдум. Хайрат дрш куриная гуфт, курица дошт уже, чӣ буда, котлети куриный уже тайёрое ку мефурӯшанд. Анам тари будакда тайёра гирифтан, пухтан, риска дохтан. Короче, чиз тайёр буд, фаҳмидам, гирифтан, гарм кардам, ада додан. Ман гуфтам: «Чанд қад пас тайёр мешавад?» Гуфтам: «5 минут». 5 минут пас тайёр шуд, ман гирифтам. Ман буромадам аэропорт, хона рафтестам. Инҷо саго. Ана баъд, подписчикои ма ки бошен, касе ки туй дора, фата мата заказ каданиен, ман роитон мекунам без проблем. Як рӯз намераса. Ина пагаи дига шумо туй дошта бошен ё ки пага шумо туй дошта бошен, шумо метавонед ки заказ кунед. Ман то пагара уже шумода роӣ мекунам. Прокатам роӣ мекунем, фурӯшдам роӣ мекунем. Доставка ӯ қаем набуда, подписчико. Ҳамин ҳозир ман роӣ кардам, 4 кило буд, 150 сум. 950 тоҷика 1000 рубл. Ҳа, камтар зиёдтар шавад, бо камтар зиёдтар мешавад пулаш. Вазнаш агар зиёдтар бошад, бо камтар зиёдтар мешавад. Ҳа, ӯ қам неста, короче. Зато фатаи хушрӯ мепӯшен. Москвада фата ҳаста, подписчикои бисёре мегӯянд, фақат Москвада фата набуд, ки Душанбе харид. Ин духтарак харид фатара. Ҳама чизош қадида, корона, парона, румол, обруч, айтагш балеро, ҳама чизош қади харид. Оли бисёре мегӯянд, ки во, ҳамо чида набудак Москвада. Москвада ҳаста фата, просто уҷода урусо уже открытый мепӯшанд ку урусо. Уҷода нежный ҳам, скромный, хеле мега ласи холия ё ки я тури холия, хеле ки мода мефора, ина тоҷикои мода мефора, принигина, санг панг, жемчуг, гул пул да танош, ӯ хеле неста, подписчико. Не махдам, ман нафора як чизи ласи холи ё ки тури холи, сафед, обычный паст, такака ӯ хеле бупӯшам. Ман нафора блеск, млеск бушам, бушум дар суратох блеск тиям, принигина боша, рӯшании офтобдам блеск бутияда, ман да хеле мефора. Бисёри духтарои тоҷикорам ҳам хеле мефорада. Редко мешавад, ки салони ман меоянд, нежный мепурсанд. Ҳамада нигинадор, жемчуг, гул пул, ҳама чиз дошта боша бояд. Баъд подписчикои ман ки бошен, погода ро бинед, чӣ хунука. Мо як бор аэропорт, мо як бор самолёт доштем, подписчико. Ҳамқа тарс. Даёд мезана, ку гирям меояд, намедонам чӣ ба. Ҳамун ҷодам гирям омадаиста буд, партофтагим Ӯзбекистон райма. Касе дида боша ҳамун влоги Ӯзбекистона, медонам, ман ҳам гиря кардагим, тарсидагим. Ай, дига дар ҳаётам намешинам гуфтагим. Дар самолёт. Бо ма 25-30 минут расидам. Ӯзбекистон раш наздик аст. Ана шумо пуштад кунед, ки агар ман Москва рам, ягон шаҳри дигар рам ку, байдод мегӯм. Нам хеле, короче, подписчико, ман инҷа ҳашта мешинам, мерам. Подписчико, ман расидам хонада, мо свет надорем, ях. Намедонам чӣ кор кунам. Хай, соғ саломат расидам. Хайратам ҷудо бургер хӯрдум. Хона омадам, ҳеҷ авқот напухта. Ҳама гишна шидян. Баъд чи, ай саҳар ай свет надорем. Саҳар соати 9 мурда буд. Ҷоз бисте рӯшанӣ аст. Неви ча дастаи чишмои ма дута рӯшанӣ. Ба ҳама подписчикон, то боздид, то видеои оянда. Хайр.